Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Абу-Даби дар турнири UFC Warriors 46 муҳорибаи Самандар Муродов зидди Бобур Қурбонов баргузор гардид ва ин муҳориба аллакай дар якум раунд ба анҷом расид. Самандар дар аввали раунд рақибро ба замин афтонда то охири раунд ӯро идора карда зарбазанӣ кард ва дар натиҷа рақиби ӯ осеб гирифт ки аз ҳамин сабаб ба дуюм раунд баромада натавонист. Ҳамин гуна Самандар Муродов дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда рекорди худро 10-0 кард. Мо Самандар даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Муҳорибаи пурраи Самандарро ҳам дар Telegram ва ҳам дар YouTube канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Акнун бошад дӯстон, умедвор мешавем ки Самандар визаи худро омода карда ба он тарафи уқёнус меравад, чунки ӯ дар ҳақиқат зеби UFC дорад, ояндаи дурахшон дорад ва мо мухлисони Самандар ӯро дар UFC дидан мехоҳем. ҳамчунин баъди муҳориба Самандар Муродовро чемпиони UFC Ислам Махачев табрик карда якҷоя акс гирифтанд. To present the award, let's welcome the one and only Hector Gracie. шаби гузашта варзигари тоҷик ҷангвари вазни сабуки UFC Лоиқ Раҷабов бо рақиби пешинаи Ҳабиб Нурмагомедов ҷангвари ташкилоти UFC Майкл Ҷонсон спарринг гузаронид. биёед спарринги онҳоро тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов бояд ки рӯзи 2 март дар Арабистони Саудӣ зидди Абдулкарим Ал-Селвадӣ меҷангид, аммо UFC ин турнири худро барҳам доданд ва аз ҳамин сабаб айни замон маълум нест ки Лоиқ муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад, лекин умедвор мешавем ки ба наздикӣ ҳамааш маълум хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид хонободу сарбаланд бошед.